салом алейкум дӯстон, имрӯз пирог бо творог аст аз бонуи ҳунарманд ҳамватан. Ин бонуи ҳунарманд барои мо очаи Сабрина творог кати пирог пухта фиристодааст. Аз аввал то ба охир тамошо кунед. Аввал начинкаро тайёр мекунем. Каме творог, 3 қошуқи калон шакар, 1 дона тухмро бо ҳам омехта карда хуб лат мезанем. Ин начинка барои даруни пирог мебошад. болои пирога бошад оро медиҳем. Барои тайёр кардани худи хамири пирог 1 стакан шакар, яъне ба коса ҳисоб кардаги 1 стакан, 1 коса шакар, 1 коса орд, каме равғани маска 100 грамм гӯяд меша, 2 дона тухм, 1 коса шир, 1 қошуқ сметана ва 1 разрихи тил. Ҳамаи ира мо лат мезанем, омехта мекунем бо ҳам. дӯстони азиз, пеш аз омехта кардан ҳатман разрихи тила бо орд якҷоя кунед, яъне ки моддаҳои хушка алоҳида тайёр кунед, яъне ки моеъҳои хушка. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, хушк отдельно ва тайёр кардани он маводҳое ки обӣ аст, масалан шир, дигару дигар, ин бояд отдельно бошад ҳама вақт дар вақти тортазиву пирогпазитон. акнун хамир тайёр шуд. Ташаккур ҳамватан, очаи Сабрина ҷон. Чӣ кор мекунем? Листан вай мекунем, равғани маска мешакем ва каме орда каме хамири тайёр кардагимона як тараф мемонем ба хотири рӯи пирога оро додан. Пирога ана ҳама хел тинук кунед дӯстои азиз, ва начинкаи творогиро болошта тинук кунед. шумо метавонед дигар начинка эълон кунед, вай кунед, тайёр кунед. дӯстои азиз, нигоҳ кунед начинкаи творога. акнун чӣ кор мекунем? Ана ин хамири мондагиро мо мисли гул мебарем, вобаста ба хоҳиши шумо. авторскии пироги ҳамватан хоҳари мо мебошад. дӯстои азиз, як бонуи ҳунарманде ки бо мо ҳамкорӣ карда мисли дигар подписчикҳо мефиристанд ҳунарашона, ҳунарои дастшона, ки то шумоҳо ёд гиред. 1 дона зарди тухма шикаста дар 4 тарафаш болошдан метавонем, ки фақат ки дар творог нараса мешакем. акнун духовкаро дар ҳарорати то 200 градус гарм мекунем. дӯстои азиз, пешакӣ ҳатман гарм кунед ва пироги худро мемонем. дӯстони азиз, пирога метавонед сахархурак тайёр кунед. дар комментария нависед. шумо метавонед ба ҷои творог мева бимонед, вобаста ба хоҳиши худатон. пироги мо тайёр шуд. дар сахархурак бо чой метавонед мазза карда хӯред. ташаккур ба очаи Сабрина ки ба мо чунин рецепти хеле хубро фиристод. саломат бошед.